Ассаламу алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. Як чанд рӯз ки дар соцсетиҳо паникае ки нафарое ки паспорти расид ки доранд намемонанд шон бираванд. Баъд бояд хабарҳои дига ҳастай дар сомонаҳо нисбат ба аэропортҳо. Мо Қатим Борисҷон аэропорти Жуковский омадем. ҳоли медароем, мепурсем, мефаҳмем ки чӣ гапҳо ҳастай. Ҳатман пешкаши шумо мекунем, ҳатман тамошо кунем видеоро то охир шавед, хабардор шавед аз хабарҳои рӯзои охир. Ва як хабари беҳад муҳими дига ин ҳастай ки рӯзи 4 июн дар Санкт-Петербург ва рӯзи 11 июн дар Москва тоҷикҳо вохӯрии калон мегузаронанд. Вохӯрии соҳибкорони тоҷик мешавад ки мо ҳамроҳи Борисҷон ташкил кардем. Ҳатман биёед. Ҷуда нафарҳое ки идея доранд дар саршон, идея ва мехоҳанд ки ягон нафаре бошад ки овора спонсировать куна идеяҳоятонро марҳамат дар ҳамин рақаме ки ҳастай муроҷиат кунед. Биёен мо як чанд рӯз пештар қати шумо кор кунем то рӯзи 11 агар Москва бошад, Питер бошад то рӯзи 4 кор кунем, дар бораи идеяётон мукаммал кунем, ранги презентация бояд тайёрш кунем ки рӯз шумо баромад кунем. Ва нафарҳое ки шумо пул доред, ай стройка, ай мошин фрохтаги намедонам чизе ки ҳастай, амрӯз ҳаматон обязательно биёед, мо амҷода нигоҳтон мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастай, дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. Ҳамчунин дар описанияи видео ва дар якум комментария телеграм канал мо намемонем. Бисёр гапҳо дар уҷа мешавад. Ҳатман дар уҷам даромада обуна шавем дӯстои азиз. Бачаҳое ки мехоҳанд иштирок кунанд, шумо ҳам биёед барои баъзе бизнесро фаҳмидан, дар бораи бизнес маълумот гирифтан. Яъне ки Борисҷон дар назар дорад нафаре ки такси мезананд, стройкода кор мекунанд ва мехоҳанд худро дар байни соҳибкоро бубинанд, дар байни бачаҳои муваффақ бубинанд. Марҳамат, шумо ҳам метавонед дар рақамҳо муроҷиат кунед, дар WhatsApp, толика WhatsApp илтимос дӯстои азиз, ва ё ин ки дар ҳамин группаи Telegram дуроен ҳама маълумото дар онҷо мешавад. ҷошаву рӯзша, соатша, хай рӯзиш ки маълум аст, ҳамаша гап мезанем. Видеоро тамошо кунед. Дӯстони азиз, худованд нигаҳбон. Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, мо дар аэропорт Жуковский дар масъалаи мегӯянд ки мувофиқи фармони нав бози бачаҳое ки паспорти Россияро доранд, яъне гражданстворо аз нави чанд сола боло гардондастанд, то чанд кӯдак дороя гардондастанд. Ҳамин гапҳо қатъи омадем яд гидем. Қатим Борисҷон чӣ хеле ки дидестен, раиси ина Хуҷанд, тарафтараш раиси Душанбе мардум рафтаистанд. Хуҷанд инаи Душанбе ама дидестен, ам мардуми Тоҷикистоне дар ҷамъи истодагӣ. Ростига ба чанд нафар пурсидем, мегӯянд ки ама тинҷияй, хеле гапҳо нестай. Ана ягон касам надидем гардондагӣ бошанаш, ҳама гузашта рафтаистанд. Хостум як хостум фаҳмонум ки вай нашавен, саросимаи бад нашавен, ташвиш нашавен. Ну пакаи чизо дар аэропорти Жуковский, аэропорти Домодедово, Унуко, Шереметово, намедонам чӣ гапай. Баъд як чизи дигаро дидам, озам чанд каса штраф кардестиян. Амин ручной клада. Дар масъалаи ручной клад бачаҳо эҳтиёт шавен. Вақте ки шуморо мегӯянд ки ручной кладтона дар даруни як хеле оҳан ҳастай, дар ҳаминҷа нишон медиҳем бозӣ, даруни ҳамуда бояд биандозӣ, размери ҳамо боша, айвайда зиёд набоша ки мегардонанд мақсад. Ман ҳамин калибровка аст барои ручной клад. Бояд размери ҳамин бошад. Сумкаи шумо ҷо мегирад, мепӯшанаш, маҳкам мешавад. Чанд ба чанд баданша намедонам, канихтона бур бибинем бо. Як ваҷаб, ду ваҷаб, ҳамин хелас, ҳамин бояд маҳкам шавад. Бисёри бачаҳои мо сумкаашона сабук мекунанд, ҳаминҷа ҷо мегира, ай назари ҳаминҷа мегзаранд, баъд боло рафта, баъд боло биромада сари сумкаашона пур мекунанд. Дониста бошед ки дар боло бо як бори дигам проверка мекунанд. Дар боло бо ҳам хеле оҳанак бо ҳастай, пеш аз самолёт шиштантон. Мабодо дар уҷая ки агар зиёд биброя, шумо ай паспортни контрол гузаштагин, паспортҳои шумо дасти дигаро дай, автоматик шуморо уже дар ҳамун боло 3000 чанд рубл ҷарима мекунандтон. То ҳамун ҷаримаро натиен, шуморо дар рейс савор намекунанд. Барои какой-то там 500 рубл, 1000 рубле, 3600 рубле, намедонам, ҳамин 3000 чанд сум ҷарима кардестанд дар ҳамун боло. Мо чанд киса дидем озӣ. Хулоса ҷариматон мекунанд. Ҳамин кадом меед ки авиакомпанияи Урал қатъи мегирен, авиакомпанияи Урал, Победа, оно ручной кладшон ҳам хелиай. Ин ҳами калибровка қатъи бояд туғри бигира, агар ҳамида зиёд боша, ё шумо дар поён туғри мекунед, баъд боло мебироем, бо сарша пур мекунед, ҳами хеле шустраки намегзара.
штрафтон мекунам. Эҳтиёт шавед масъала хати дӯстои азиз. Баъд масъалае ки якум гап задем бачаҳоро как бута гардондесан, ҳеҷ кар нагардондесан озира шуда дар Жуковский. Ҳамҷа буд се бачаҳои тоҷики исус мегардан ягон чизоро мепурсем, мефаҳман, медонан. Ҷастан бачаҳои хунам. Пурсидем мега ҳамин гапҳоро фақат мо дар ҳамин сомонаи тоҷикӣ мефаҳмем. Дар ҳамин сайтҳо мебинем мега ҳар рӯз ҳама парда рафтестай, ягон каса нагардонден озира шуда. Дар мадеду внука бошад намедонам дӯстои азиз. Ҳамин чиро хостам ба гӯши шумо бирасонам, бисёр паникай дар ҳамаи ҷо, ҳама мепурсан, ҳама ҳамиро пурсидестай. Худо нигаҳбонтон бошад дӯстои азиз. Дӯстони азиз, дар давоми навор шуморо ба як кори хайр, ба як кори савоб даъват мекунам ва ҳамчунин шояд бисёриҳо фикр кунанд ки ин реклама аст, вале ҳам реклама асту ҳам кори хайр. Ҳоло ба шумо пурра карда мефаҳмам дӯстони. Мана ин ширкати Даво аст дӯстони гиромӣ. Тӯли чанд сол мешавад? Аз соли 2018 ки бо муҳоҷирон ман доруҳои даркориро мефурӯшад, доруҳои гиёҳиро ва аз фоидааш бисёри нафарҳое ки ба ин офиси мо меоянд ва ягон ҳоҷат доранд, ягон мушкил доранд, то қадри имкон ин ширкат аз фоидааш ба онҳо кӯмак мерасонад ва то ҷое ки зураш мерасад. Вақте ки шумо аз ин ширкат ягон доруҳо хайрдорӣ мекунед ва ин ширкат фоида мегирад, албатта аз фоидааш ба ҳамон корҳои хайр маблағ расход мекунад ва шумо низ дар ин кори хайр савоб мегиред, хуш ҳастед. баъзе доруҳоро ба шумо мефаҳмонам. Дар ин ҷо чанд намуди эпимедиум паста ҳаст, барои бақуввати мардон аст. Метавонед ки ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. Доставкааш ба тамоми шаҳру вилояту ба ҳамаи ҷо ҳаст. Ба ҳамаи деревняҳои Русия ҳам бурда мерасонанд бачаҳо. Баъд дар ин ҷо барои нафарҳое ки зуд таҳоратшиканӣ мераванд, масла хилба аст, барои гурдаҳо нағз фоида мекунад бо ҳамроҳи мана ин крес салат. баъд масла тиква аст, барои нафарҳое ки меъдаҳояшон дард мекунад. дӯстони гиромӣ, ман шуморо он чизҳоеро тавсия дода истодам ки худам истифода бурдагӣ ҳастам ва мана ин самиунван барои иштиҳо ва барои фарбеҳ шудан, барои одамое ки мехоҳанд машқ кунанд, вазн гиранд, иштиҳо надоранд, хароб лоғар ҳастанд, барои онҳо самиунван беҳтарин аст. Тавсия медиҳем барои шумо низ. ва дар ин ҷо боз барои резонидани баъзе микробу кирму дигар чизҳо аз бадани инсон мана ин бендекс дорувое ки ба шумо нишондам ҳамаш аз Египет, аз Туркия, аз ҳамин давлатҳои хориҷа аст. Дар ин ҷо якчанд намуди пастаҳо аст барои иммунитет, барои гаймарит, барои печен, антитабак будааст дар ин ҷо бо яктаи дигар бисёр аст дар ин ҷо. Баъд бо барои занҳо аст мана ин доруҳо, мана ин кремҳо. метавонед ки ба рақамҳои зерин нависед, дар WhatsApp занг занед, бипурсед ва ба шумо тавсия медиҳанд боқимондаашро. Маслаҳо аст, чанд намуд масла, чорнаватминаву дигар чизҳо аст дар ин ҷо. ин мазҳо аст, манталин, коликвинд барои миёнадарду, барои зонударду, подарду, ҳамин чизҳо. ин миноксидил аст барои нафарҳое ки мехоҳанд риши зебо дошта бошанд, риши ғафс ва мӯи сарашон. албатта ки бисёртар ки ба ришҳо фоида мекунад, ба мӯи сар кам фоида мекунад, на ба ҳама. аз аввал ба шумо гуфта бидиҳам. тариқи почтаи Россия ба ҳамаи шаҳрҳо равон карда мешавад ва ҳамчунин ва тариқи курьерҳо ба то метро Москва, ҳамаи метроҳо бурда расонида мешавад. муроҷиат кунед дӯстони азиз.